Салом алейкум бачо. Видеои ки шумо мебинед ин вайнои мағзур шукадаги иёро ман якум шуда дар инстаграм мепартам. Барои ҳамин бисёри шумо дида нестен ин видеора, барои ки дар инстаграм подписчико камин бадай. Барои ҳамин агар хоҳед якум шуда дидан, паридем инстаграми канал, ссылка таги видео дар. Барои шумо ҳаракат мекунем. Бисёри бад барои ки гуфтум. Хеҷ гап не, рафтем. Вақте ҷурае ки пошбу мекуна, хона меҳмонӣ мебиё. Хона да гап набудай. О, эй братан попшота каш. Ҳамин тариқ қонун. Ага малол нашава. Ана ҳеҷ гап нест 100% брат. Хе, ҷуран аскиё тамбу каш. Ага малол нашава. Майли. Тамом? Хе, Бо чӣ? пора шудан дар кор. Ага малол нашава. Окей. Тамом? Мумкина ки? Тори сангои гарм қади гаштан дар кор. Ябора пот қоқ шава. Ага малол нашава. Пота бо хонондан дар кор. Баъди оби қайтарма соз мешӣ бачам. Чи ман рафтам. Таом. Сағрара пош ҷин дора. Ту чӣ патинка қади dur омадӣ? Ҳастанд бачаҳое ки дар шаби хобашон меҷиманд. ин шабхони мада мести? Бешхи? Просто ман дар шаби хобам меҷимам. Ҳеҷ гап не, ҳама меҷиманд дар хобаш. Рафтем. Чо кадисти ту? Чи? Ту сахти баҷи медестам бидӣ. Ман қабида наметавонам дар шаби хобам. Хай майли, ҳеҷ гап не. Бо чӣ бало кадисти ту? Чи? Нахубам парак куна одам. Ҳама шайби тамамай. Одам ман қабида наметавонам. Хай майли. Эй, безор кадӣ. Чӣ гап шид? И чи ай? Ҳама шайби тамамай. Одам ман бара гум шайҷа диван да хоб рав. намедонам шуморо не ки дар хонаи мо ҳамин аҷоб хести ранги намӣ мешӣ. ҳоз я туалет мера мебиём. Эй, ба ҳамин чихтид ябора ман да об биёр. Майли? О, албатта. қапиди. Беёли? Ба ҳамин чихтид чӣ хеле ябора ноутбук наушник мара биёрӣ? Майли. қапиди. Эй, ябора ҳоли нашита. Либосои мара намешӯӣ? Серьёзно? Просто ту ростоида барои ҳамин. Навушам худам мекардам. Хай майли. Фаромӯш нак сафедоро алоҳида бушӯ. Безор шудам қадар либос будай. Боба ҳамин чихтим ягон кори дигам бигӯ. Медонӣ чӣ? Камтарак тахта бирдан дар кора барои пол. Ман худам мекардам. Не ки ту ростоида. ҳасташ модам ягон одаме ки ҳамин тариқ савол метия? Қурбон. Қурбон. Ховӣ? О, Қурбон омадӣ? Бесто иҷа? Чо кардӣ ту? Медонӣ барои чӣ мотро қавидем? Майли оча пеш ҷуром омадум, ман бадтар ба занг мезанам. Майли? Хай оча. Кӣ буд? бахшиш ки дер кардам брат. Ту мада занг задӣ? бачаҳо вақте ки духтарои хушрӯ айдан ҳаматарафа мешаванд. Ки ай вайқати Мадина? Намедонам. Файрод чика? Ҳей Мадина, иҷа биё. ҳозир миём. Ҳей, чӣ хеле бачаҳо? Ке вайхушуча? Дугонам чӣ буд ки? Парен дора? Чӣ хел бача маъқулан шуд? Ҳей, саволборо накунен. Бурая аниқш ку? Майли ҳамҷа бестен. бахшиш дугонаҷон. Ҳеҷ гап не. Хай, парен дорӣ? Я вақт доштам, ҳозир надорум. чӣ тари бачата маъқулай? Танаш набояд тату дошта боша. Тату? Чӣ гуфт тату гуфта? Ис яъне мегумша?
Ha, bu boyat bachcha mashqi bo'sha. Qachon mashqi? Cho'ka deysan va yo'q? Tamom. Ne bu boyat raqs kadatona. چی رقص گفتک؟ Cho'ka deysan va bachcha. I'm Millie Rock on any block. I'm Millie Rock on any block. Durna میریم تمام نشده. یه ویدیوی که نه داشتم برای بچه مشقی. بدونی من تو کی زنده میگم مشق نفهمیدم چی گفت نفهمیدم بدونی من تو کی زنده میگم مشق مرگان خفه کردی جانیک جون بردارش میبرداریم Rahmat ki to'xir shо tamosh kardin bacho, like, подписка ра фаромӯш намекунем ва дар охир рубрикаи комментарии ништияк бинависем бачо да видео меғалта. Бошин саломат мардуми тоҷик. Bow down, pray to God, hoping that he's listening. Seeing niggas coming for me, my diamonds when they glistening. Now pay attention, rest in peace, Father. I'm a ghost. These killing fields, Hail Mary, catch me if I go. Let's go deep inside the solitary mind of a madman. Screams in the dark, evil lurks, enemies see me flee. Activate my hate, let it break till I'm flaming. Set trip, empty out my clip, never stop to aim. Some say the game is all corrupted, fucked in this shit. Stuck, niggas is lucky if we bust out this shit. And plus, mama told me never stop until I bust a nut. Fuck the world if they can't adjust. It's just this real Hail Mary with me. Hail Mary, nigga, run quick, see what you be having.